Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд соат пеш турнири UFC 296 ба анҷом расид, ки дар ин турнир Леон Эдвардс қаздии худро аз Колби Ковингтон гирифта камарбанди худро бори дуюм ҳимоя кард ва боз ӯ як маротибаи дигар исбот кард, ки ӯ бесабаб чемпиони ин вазн нест. Дар ин навор мо барои шумо реаксияи Ислам Махачевро дар ҷанги Леон ва Колби омода кардем ва боз дигар хабарҳо оиди турнири UFC 296. Моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Мо бошад наворро оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд, ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. оғоз мекунем аз муҳорибаи Тони Фергюсон ва Пэдди Пимблейд, ки дар ин муҳориба Пимблейд бо қарори ҳамаи доваро ғалаба ба даст овард. дар ин муҳориба чиро фаҳмидем? дар ин муҳориба мо дидем, ки вақте Тони Фергюсон аниқ ба поён расидааст ва ӯ бояд ки карьераи худро ба анҷом расонад. бале, ӯ ҳоло ҳам ҷангидан мехоҳад, ӯ ҳоло ҳам ба худ боварӣ дорад, аммо баданаш ӯро гӯш намекунад. рӯҳан Фергюсон сахт аст, аммо ҷисман аллакай вақти ӯ тамом шудааст. ана оиди Пимблейд бошад. пас гуфта мешавад, ки ӯ зидди ҷанговарони топи вазни сабук шанси хеле кам дорад, чунки ӯ дар ҷанг зидди Тони Фергюсони хасташуда ба як азоб ғалаба ба даст овард. аз ҳамин сабаб муҳориба бо ҷанговарони топ 15 вазни сабук барои Пимблейд вазнин хоҳад шуд. ана ба Тони Фергюсон бошад мо саломатӣ ва барор хоҳонем. ва акнун мегузарем ба муҳорибаи Шавқат зидди Стивен. умуман бо Стивен Томпсон ҷангидан хеле душвор аст, чунки базаи ӯ карате ва кикбоксинг аст, ки дар кикбоксинг ӯ рекорди бебоғ 57-0 дорад. барои ҳамин Шавқат бо нақшаи беҳтарин ба муҳориба баромад ва ӯро дар охири дуюм раунд бо тариқи усул шикаст дод. ҳамин гуна Шавқат Раҳмонов рекорди худро 18-0 кард, 10 ғалаба бо тариқи сабмишн ва 8 ғалабаи дигар бо тариқи нокаут. ҳамчунин Шавқат бо ин ғалаба аз худ эълони калон кард, чунки дар ин вазн ягон кас чунин рекорд ва чунин ғалабаҳо надорад. 18 ғалаба ва ҳамаш фавран. баъди муҳориба Шавқат эълон карда гуфт, ки умедвор аст, ки дар муҳорибаи навбатӣ бо чемпион меҷангад ва чӣ гуна ки аллакай медонем чемпион ҳоло ҳам Леон Эдвардс аст. ва Шавқат баъди ин ғалаба яке аз довталабони асосӣ барои камарбанд шуд. ана довталаби асосӣ барои камарбанд бошад Билол Муҳаммад аст, ки дар ин ҷангу ҷанговари эҳтиётӣ буд. ҳамчунин дӯстон, муҳорибаи Колби Ковингтон ва Леон Эдвардсро чемпиони вазни сабук UFC Ислам Махачев бо диққат тамошо кард, чунки ӯ бо ғолиби ин муҳориба ҷангидан мехост ва баъди муҳориба реаксияи Ислам Махачев дар ин ҷанг чунин буд. рақиби навбатӣ бояд ки Леон бошад. ин муҳорибаи бемаъне буд. мо бояд ки чемпионро иваз кунем, гуфтааст Махачев. ва дӯстон, дар ҳақиқат Леон ва Колби муҳорибаи хеле дилгиркунанда гузарониданд ва Леон ҳамон қадар коре кард, ки дасти ӯро ба боло бардоранд. аммо шахсан ман фикр мекунам, ки Ислам Махачев барои Леон Эдвард рақиби хеле вазнин шуда метавонад. айни замон дӯстон, Ислам Махачев ва Шавқат Раҳмонов ду рақиби хатарнок барои Леон шуда метавонанд. муҳорибаҳои пурраро бо сифати беҳтарин дар телеграм канали мо Паҳлавон TG тамошо карда метавонед. ссилкаи телеграм дар якум комментария закрепид шуда. дар YouTube канали мо обуна шавед то бозидид хонободи сарбаланд бошед.